Дома чи? Джо яков гирифти? Не, мам, хонанде си вчера ге дар вақте таслис бинами рақами шахтма. Аз рӯи адабиёти сеюм иштирок кардам, аз рӯи сеюм. Хайр, ман бидонам. Нас. Ман шуморо дӯст кардам баромада. Хонед боз. Ҳар сол мегузарад. Ҳар сол. Хоб иштирок кунед. Гап дар бораи маблағаш намеравад. Шумо бинед, мана шинохтам. Чанд сол ҳасти? 10 сола. Мо ин 10 сола ҳозир падару модарат чикор мекунад? Модарам хонаши аст, падарам сарҳадӣ. Падарат чи? Сарҳадӣ. Сарҳадмо? О, низомӣ, бале. Оянда шумо чӣ мешавед? Духтур? Барои чи? Кирия накун газдан, барои чи? Чи аст? Истари беморӣ дора мегӯяд. Ки проблема аст. Оила тода ки бемор аст? Куда? Чӣ касал аст? Беморӣ гирифтад. Духтуро чӣ рафти духтуро? Бурдан? Бале. Чӣ гуфтан? Чӣ гуфтан духтуро? Бояд бар бутаён дар хуҷа тободи бо. Кирия накун. Ҳоломат кардӣ? Оле ман ҳолом мекунам шуморо ташхис мекунам, намиди табобат мекунӣ, кирия накун. Пиши писарам. Ана бидони аз чӣ шидаӣ? Хӯрок мехӯрӣ саҳарё? Наз мехӯрӣ хӯрок? Чӣ мехӯрӣ саҳарё? Саҳарё ҳар парҳез модарам худаш мекард. Худаш мекард? Парҳези, нуроӣ? Ном насабаша навишта мегирӣ, кадом мактабро таҳсил мекунад? Вазира гам мезанем. Маризи беда, вай, луда, вай, дорам. Умат бебарам ташхис мекунам. Табобат бекунам, мандаш намебошад. Табобати бепул, болими, озмуни, куруби, супи, донои аст. Ҳаракати мега, табиб мешам, рӯи чи? Вай, дорам. Вай, нак, сар мешам, ча? Хобе? Саҳар мешан, ҳалқи шукрия. Вақте ки саҳарро вай кардӣ, китоб ҳам хондӣ, кӯшиш кун ки баъзан чизҳои парҳезӣ истеъмол кун, тез, кам тез. Ман ҳозир духтуро мебарам ва ташхис мекунам, ва насиҳат мекунам падар модар хадата ки чикор кунанд. Асан.